Мухлисои азиз, ташаккури зиёд барои сабру тоқаттон. Инак чорум сезон сар шид. Тамом, дига биромадан мегира. Ҳар як серияи нав тез тез мебурорем, фақат дастгирӣ кунед, тамом. Инак платформаи мо замонавӣ.тж, ҳамаи шумо медонед, ҳаминҷа якум якум ҳаминҷа меброяд, баъд ютубда меброяд. Касе тоқат надорад, сабр надорад, сразу дароен, тамошо кунед. Замонавӣ.тж-да боз ҳам осонтар, соддатар кардем барои шумо. Фақат номеротон нависед, касе Тоҷикистон аст, номеротонро нависед, регистрация кунед, смс шумода код мебиёд, мезанед, тамом, дига серия намепара, медроед, тамошо кардан мегиред. Касе ки РФ, яъне Россия тамошо мекунад, VPN-тона гирён монед, VPN қатъи нишон медиҳад. Бале, бародари азиз, дидестен тарзи дуромаданаш, ина байнда буромад, бачаҳо. Дар ҷои поиски Google Chrome ё ки любой браузер замонавӣ.тж менависем, мебураем онлайн кинотеатр, як бор зер мекунем ва сайти мо кушода мешавад. Вақте кушода шуд, дар ҳама вақт дар главный экран серияи нав истодагиай. Як бор дар болош зер мекунем ва агар регистрация кардагӣ набошем, тарзи регистрацияш мебурояд. Ай Тоҷикистон, касе дар Тоҷикистон қарор дора, бародари, рақамҳои Тоҷикистон менависем, шумо да смс мебиёд, смс-тонам хеле менависем, бародари азиз, шумо вориди сайт шидем. Касое ки берун аз мамлакат қарор дорен, берун аз Тоҷикистон қарор дорен, тарзи ворид шидан ҳам автоматически ҳаст, ҳам телеграм канал, телеграм қати ҳаст, войти через телеграм ҳаста, ина ки ҳамҷода ҳастай ва медонед, ба ҳазур тамошо мекунед, тамоми намуди картҳо ҳастай ва ай любой ҷои дунё метонед платить кунед ва тамошо кунед. Ҳаматонда тамошои бо фароғат, лайк, коммента ай хотир набуред. Чой пой фармо. Раҳмат, ман ду гап дорум, мегӯ, мерам, вақт надорам. Чизе буд набуд дар тақдирмон, гузашт, ба гузашта салавот. Худат медонӣ, ки зиндагӣ қонуну қоидаи худша дорад. Кӣ бошай, чахчахошон ширин рафтиста? Барои ҳамин мехоҳам, ки имрӯз падари духтарам дар бараш рост бошад. Чӣ хели духтар? Вот это поворот, Айтали! Ман духтар дорам? Ҳо, Ҳайталӣ, ту духтар дорӣ. Ту чӯа нагуфтӣ ба? Вақте ки ҷавоба додӣ, духтарам дар қадм буд. Барои чӣ гапа нагуфтӣ? Ман нахостам зиндагии туро вайрон кунам, барои ҳамин нагуфтам. Хулосаи гап, хонамон хостгоро омадисанд. Намехоҳам, ки духтарам бедуои падар ай хона бирояд. Родной. Давай. Мегум, соз ку, хай, муборак шава. Чӣ муборак шава? Чӣ хел чӣ муборак шава? Туё муборак шава. Чӣ хели ту? Родной, туи ҷиянмон, охи ҷияни навакмон. Нафаҳмида чизам, чӣ гап зидӣ ту? Родной, уже ман ҳама чӣ огоҳу хабар дорум. Ҳамин мора хевеги худа кард нака шух будай вақташ да. Иқа як қисматат будай, насиб будай, ман мешавам кофта дигар. Қисматат қисмати интересный, хи чӣ хеле кардӣ ту хеле шуд. Абу, ҳай мана отам дер задодагӣ. Ҳамин Саидара ман нағз дидагӣ будум. Ин Саидада хозгор омадагӣ буд. Боз шавҳар мекард. Ман рафтум, хай нағзш медидум. Хаб будам, никоҳ кардум, гирифтумаш. О, отам ино наметонистам. Хаб будам. Ана баъд гӯш куне, ман ба як орзуву ҳаваси хона арӯс шида омадам. Шумо чӣ кор кардена? Чӣ кор кардем? Уна занои ҳамсояра бин, чӣ хел зиндагӣ мекунанд. О, ма ай дигар зано чӣ камбудӣ дорам? Ман чӣ камбудӣ дорам? Барои чӣ зан доштена мара нагуфте? Ҳаёт ма сӯзонде. Медонӣ чӣ? Ман ҳамаи корта бахшида метавонам, лекин зан доштанта бахшида наметавонам. Фаҳмидӣ? Наметавонам. Зан доштанта падарат медонад? Агар бихоҳӣ ки надонад, ё қатъи вай зиндагӣ мекунӣ, ё қатъи ман. Агар ки ӯро интихоб кардӣ, ман хона мебурам, мерам, тамом. Ин ҳами хел гапо. Хай, баъд чӣ кор мекунӣ? Намедонам, хай. Яд хая фикр мекунем. Радно, чӣ хеле фикр мекунӣ? Хай, ҷошигарӣ таку кардӣ, бечори занака дар нимароҳ мондӣ. Хай, бирах ки рӯз падариш кун охе. Хай, хуни хитай охе. Ягон фикр накун. Як фикр. Э, мегзаронем туйша, ҳеҷ гап не охе. Бисёр фикр накун, Радной, дабартон. Фаҳмидӣ? Дабартон. Куҷо рафтӣ ту? Хай, ман бирам яда кору бурако дорум, мебинем, меомӯзем охе. Не, не, гардиши қишлоқ айку дамҷа жда дорам, ба амҷара биё. Тезш бигӣ. О, Ҷурабек родной. Ҷурабек родной, ҷурка, шери нар чихе? Сози тенҷи? Саломатиё хуб, кору буро ҳама тенҷ хуб. Хонагиё соз мешакинами. Мегам кам навшаҳ чихела ами саҳари мехези чояк тайёр дигар даи ғирғири ами ҳайтали халос шудум рост дигар. Я дунёе наёфти охи ягон та туют кая? Кофте самоз яка. Родной, кофтана не, унам духтарако будан амрӯз. Ядитш хушрӯ нигоҳ доштани, ду рӯз пас мӯи сари рехти кадом рӯз гӯшод меғалта сағира. Биги я сабразид ки ягон чиз туйда дабартум хизмат даҳем. На ки амрӯз як чи ҷумбон якади, а? Туй марафа мегуфтем ҷумондем охе. Кури Саид чӣ хела? Кури Саид? А, отама мегӣ? Охи. Соза тенҷа? Тенҷа охи, маърака да набуд. Камтар кор бошад. Хай кору боро ранги отат нашай бу. Ай маъракаҳои қавм ҷамъда омаданги. Ягон хизмат нест? Не, саф акаҷон. Ягон хизмат шуд, ҳой бугӯ, ҳа? Ягон проблемача, ягон касяк пасяк дабартум, шери нар. Хоб акаҷон. Ба инобат мегирем. Мо ин рӯзоро фаромӯш намекунем, шери нар. Боши, ҷурка, хита эҳтиёт. Э, сангака надидӣ? Не, на, занг зам дар хонашона. Хонашона сағира телефонуша намегира, э. Майли, хоб. Давай, э, хуб, худо нигаҳбонуд, Хоб, эҳтиёт акаҷон, хита. хоб. Ана ин пулҳои ҷамъкардагион, ана ин пули аз эмин сармоя ба номи худам гирифтагӣ, ана ин пула ба номи отаҷонат гирифтагӣ, ана ин пуле ки барои мошин аз суғурта гирифтем, ана инаш бошад камкам бо отаҷонат пул ҷамъ кардагӣ будем. Ина ҳамон ҳамин барои ягон мошини ҳамин дилхоҳ мерасида бошад. Ина иша ман ҷамъ кардам. Ту кай ҷамъ кардӣ инқадр пула? Хоча, манам кор мекунам, мардакам ку. Мужикум, ман уҷа кор мекунам охи. Оташ, э, ман сабқаи бачаме, вой, сабқаи бачаме. О, дидед, оташ, бачаи мо ба гап нест, мемурдам дави бачаме. Ана акнун аниқ ки мерасад, а? Ина пага, оча, якшанбе ай. Мошин бозора. Сар қати қати отам мехезем, мерим мошин бозора. Я мошини зур мехарем, мебирем. Оташ, манам равам ҳамроҳатон. Ту куҷо мерӣ? Унҷо бозор ҷои мардо. Хай, шуд, шуд, шуд. Ман сафедӣ мегирам, шуморо дар хона интизор мешавам. Тавба. Ма, я тиги черес. Як мошине харем, ки талхаи ҳайтали кафад. Тамом. Это чуқур уф мекашӣ инҷа. Отам да чор бор шуд занг задистам, намебардоранд, хавотир шудам. Ҳамидам зиқ шиди ба я даҳан мара намегӣ ба. Чӣ гап шуда боша, маззашон набоша. Алло. Гап зан. Бибин, домоҷон. Нафаҳмидам. Алло. Ота. Духтарҷон, Зайнаб, туӣ? Барои чӣ ма шумо да чор бор шуд занг задистам, намебардорем, айни домотон як бор гудокш нарафта, сразу мебардорем? Охи, гӯш кун, ту духтарҷони ман неки, ҳами овози телефону паста чӣ хел нашинидум, ё овози телефони эме баланда дарав шунидум. Ба фикрам, маем духтари шумо ё шумо отаи мешудагиен дигар. Не, охи, духтарҷон, ҳам овози телефонро баланд кун. Хавотир шудам. Хай, рафтам, шумо да кори муҳим дошта бошам, ки қа бисёр занг задам. Тинҷе, охи? Ҳама наз, раҳмат. Нахо шумо телефони духтаратона нагирен. Эмин да пешта. Диден, шумо умуман парвои мара надорем. Телефона тез. Фақат домотона дӯст медорем. Ана гап мара гӯш накарда, бо мега телефона домодате. Ман хисам қати гапҳои муҳим дорам, бегромко гап мезанам. Салому алайкум, тағо. Ваалайкум ассалом, сози, хубӣ? Раҳмат, раҳмат, мо наз, шумо наз, тағо. Гӯш кун, эмиҷон, домоҷон, ҳами як чия, як хизмата, ҳамин тӯй да ҳамин расход бисёр шид, камтар ҳамин пулмул рафт. Гапа рост шуда, ҳамин пагашини банк як боло кун, ҳамин мошад мора дастгирӣ кун. Хай, бо мо дигар худ як болош мекунем ая. Майли, тағоҷон, пага ҷои кор бирам, ин моҳаша худам ҳал мекунам, майли. Майли, биё, ягон қишлоқ би. Хоб. Майли, хоб, саломат. Майли, хоб. Ина я занг задам, я моҳа пагашини ман бояд ака ҳал кардам. Пагашини чӣ? Як кори худмон, як кори худмон, кори мардакӣ. Хай, кори худтон боша, худтона зур гирифтен, занг задем, буд кунем, хисуртона телефонтона мебардорам. Ма духтар шумо мара намебардорам. Шумо шишта беста, отаҷон, ман суғурта мекунам, мошина мебиём. Хоб, майли. Салому алейкум. Ассалом. Нағз, апа, созе? Чӣ кӯмак кунам? Нағз, ташаккур. Чӣ кӯмак кунам? Апаҷон, ҳозир ман мошини нав харидам, дар гаи ҳама документоша кардам ва гуфтан суғурта ки, чанд ширкат омада пешниҳод кардам. Ман пештара дар ҳамҷа мошинам дар ҳамҷа суғурта буд ку, дарахт зад, ҳама пулам хеле бе ягон хел гуфту гузорам бро варан додан. Ман гуфтам, ки ҳами спитаме иншуренс да бо мекунам. Барои ҳамин ёзи омадам ҳамҷада, ки суғурта кунам мошинам. Мизоҷи муҳтарам, шумо худтонро ташвиш дода омаден. Шумо метавонистед дар ҷои будагитон ба таври онлайн суғурта кунед. Мешавам хеле? Бале, мешавад. Ҳамин нишон медади, апаҷон, ябора? Чӣ намуд браузер доред? Ман қабул, ҳама чи ҳаста, Гугл Хром ҳаста. Ба саҳифаи Хром медароем. Дидед, дар ин ҷо S P I TG зада. SPITG чӣ маъне дорад? Саҳифаи расмии Спитамен Иншурис мо ҳамин аст. Номери мошинатон чанд буд, рақами мошин? 4 та 5. Во, 4 та 5. Серияи мошинатон? ЖГ 01. ЖГ 01. Маркаи мошинатон? Лексус. Лексус, муборак бошад. Модели мошинатон? RX 350. RX. Зурая. Ба, беҳтарин. Соли барориши мошин? 2008. Медароем. Ранги мошинатон? Саб сафед, ранги худбурӣ. Ташаккур. Ана вин-коди мошинатон. Он дар техпаспорт аноҷи ина. Шумо метавонед тариқи дилхоҳ корт пардохт намоед. Тамом, дорум кортаҳо, чандта кор дорам, намедонам. Ина, гузашт, тамом. Тамом, мошинатон суғурта шуд. Е, раҳмат, коре набудаю. Абу, абу, ҳамиқа қошиқа занта набуди, гиҷо оварди қошиқа? Охай, ҳами якта, дута, аммо ама авқот ба даст мехӯри, маззаи авқот ба ҳами даст мефаҳмӣ. Як банча қошиқ гирифта инҷо овардам. Хел, родной, ты намефаҳмӣ, хел. Ё хай городской, ано хи современный, не и ҳама и роли худша дора. Ина қошиқча барои ягон хай шакар, мураббо, инеш барои десерт, хай вилкаш барои салат, уш барои авқот. Ҳами якта, дута биро, баса, як банчаро гиҷо оварда. Хай, комплект якам хай. Комплект. Ин мурабборо гиҷо оварда? Дар ҳамин ҳами одам мураббо мехӯрам. Хай, баъд якума хӯрди, баъд дуюм ки нестаст, магарам десерт бизанӣ. Ҳами хай, саҳари рӯза мехӯри, ин чи, ин тортака гиҷо оварда? Ҳамун саҳар намехӯри, баса дига. Хай, ҳавас када када ёхи оварда. Я насиҳатш ка, я исумзуха, я чи гузо кам, ин шарту шароити мисол қишлоқ бо дигара чи. А вот авқот. О, ана авқотам омад, ина, родной. Кели. Лабай. Мама где? Сейчас подойдет. Мы будем ждать ее. Угу. И гӯшта бито, и гӯшта бини, бачаи, ине як моҳ мо мехӯрдем, ин қадар гӯшта партода иҷа. Э, бовар кун, ҳамин рафтори ту, ҳамин занат боша, баъд як моҳ дар ҳамин хона ягон гарди орд намемонад, файзу баракаам намемонад. Бовар кун, ягон дасту пажа нигаҳ кун. Охи, накун ха гӯшт дар ҳамин як авқот резӣ. Хай, барои хӯрдана овардем. Хай, хӯрдан як була, бас, ин қадар тиличка. Ҳамун кашка бисёр, гӯша кам кун, охи, гӯшт қимата, охи. Ҳайрон мешавам, худата мехӯри, ғирғир мекунӣ, мехӯри, э, дар желудкаи худат раҳм надорӣ, ин дар ҷони худат раҳм надорӣ. Я чи бо як меъёр дора, нахо меъёра намедонӣ, охи. Меъёра, охи, ина бира, ози ман мехӯрам, меъёр бо чӣ хеле меъёр шава? Ҳамин ҳамаш хӯрда метунӣ ту? Мехӯрам. Ду ша мехӯри, сер мекунӣ, ҳамин банавсӣ на. Заходи. А вот и мы. Приятного аппетита. Тамара. Да. Мы ждали вас. Авқот. Вот мы пришли. Хаби. Вот молодежь должны отдельно кушать. Мы с тобой отдельно. Хорошо? Нет, чтобы вам не тянуться, вы с собой будете отдельно, а мы с дочкой будем отдельно. Правильно? Приятного аппетита. Келин очень панҷ панҷаш ҳунар келина. Как модараш очень вкусно готовит. Я сам сказал, что побольше мяса, чтобы это авқоти раисхӯр, раисхӯр у нас говорят. Раисхӯр, много мяса, много. Вы же крутой раис. Биё, рафтем. Приятного аппетита. Спасибо. Вам ложка, вилка. Не, не, мы руками. Мы руками очень вкусно мы кушаем руками. Бекарем. Ку, абуҷон, буги, ту гӯшта нағз мебинӣ, буги. Ине гӯшти калонаги, ине, ине гӯшти калонаги, буги. Вкусно? Вкусно. Картошка мягкая. Молодец. Тамара, еще сколько с нами будете жить здесь? Сколько надо, Столько и буду. Я хочу сказать, побольше с нами оставайтесь жить. Охи, овқоти нағз мекунед би? Очень вкусно готовите. Чӣ ба маза хӯрем охи? Ама чӣ гуфтам охи дигар? Да, между прочим, я своей дочке помогала. Помогала, диди охи? Ай худ ёрдам кардаки. Ай худ ҳами худ духтарча худ ёд додаки. Баба. Чӣ мегӯ? Ин занако куҷо шуданд? Баба. Ман тайёр шудам, ака. Ту қанда бизан тайёр шудӣ. О, янгат ку? Янгам тайёр шуда истам. Занак! О, буҷи мен охи хон. Лабай. Дер шиде сай буҷун? Ҳозир дадаш камтаре дига ман ҳамин муҳома соз кунам. Ҳа, муҳома соз кунам ва бирем, а? Бой занг зад. Ту гӯш ку, ҳада ку, мошинта тайёр ку, мерим. Хоб. Биё чахон. Шоҳрух ҷон. Хай, алло? Оча мо ҳавлида мешавем. Шадим бой. Миёем, миёем. Мерасем, мерасем. Келин? Келин? Лабай, очаҷон. Тайёр шудӣ, духтарҷон? Ай, ту чӣ ба либосота напӯшидӣ? Бира тез либосҳои хушрӯта пӯш, меҳмонӣ мерем. Ай, ҳозирам тайёр нашидаӣ. Майли, очаҷон. Инҷа биё бес. Янган. И келин шумо ҳеҷ ҷо намеравад. Барои чӣ намеравад? Ман кӯдака нигоҳ кунад. Шоруха ки нигоҳ мекунад? Ҳай бай ҳама каса ҷамъ шавем, хонаи мардум равем. Бо ваёқа одамои культурния. Тез ку рафтаем, Шорух давлияй, вай гир нигоҳш кун. Баъд агар дер омадем, авқотша битеша. Хоб, амаҷон. Хайр, ама тайёр. Келинҷон, хай ту хафа наша, майли? Феъли амата медонӣ ку? Бо як рӯз як ҷоя тоқа мерем. Би амат. Майли, очаҷон, ҳеҷ гап не. Хайр. Муборак шавад, муборак шавад. Ана ин сафедии мошин солҳои дароз хизмат кунад. Муборак шавад. Марҳамат, марҳамат, ташкил. Э, ин қадр карди бачи? Охо ҷон, номер гирифтем ша. Фаҳмиде? Ҳуҷҷатоша кардем, ҳамаша кардем. Э, суғуртаам кардетон? О, суғурта мешида. Суғурташам кардем. Э, офарин, эй бачаи мо ба гап нест, э, Саргалиҷон, ту ба гап нест, ту бачаи ҷони мо ние. Очиҷон, мошин тайёр. Очиҷон, любой маърака ку, любой маърака пеш намешине ку, там хеле ҳай каран сари баланд қади любой ҷо мере. Ҳайталиам хе мебина ку, суғурта, суғурта, меқалтабанди. Бо намеша. Э, ҳайтали дидни? Не, ҳоли надидааст. Ҳоли бинам бибинӣ. Хай, мана муборак шавад, муборак шавад. Э, ҳамамон бо муборак шавад. Э, дуоя шумо ҷое ки ман бошад. Як мошине шавад ки мо солиёни зиёд дар болош чӣ кунем? Роҳат кунем. Аллоҳ. Ина отаҷон, шумо да подарка. Шумо шумо да. Не, не, ту та. Садқаям бача. Ҳар ду мо. Тамом, тамом. Ай шумо. Хоб, марҳамат кунедон. Нусрат ҷон, марҳамат, марҳамат, марҳамат. Яга марҳамат. Фарҷон марҳамат. Марҳамат. Тамом? А, Эминҷон, тарафи дасти рост. Тарафи дасти рост. Хоб. Э, офарин, офарин. Саргулҷон. Салом. Ассалом. Дастшӯӣ куҷода буд? Раҳмат. Ин хонаам ҳамеша муродхона бошад. Омин. Хуш омадед. Хуш омадед. Хуш омадед. Салим бой. Аҷаб рӯзое буда. Напурс, напурс. Эминҷон марҳамат. Эминҷон марҳамат. Марҳамат, Эминҷон. Гузарем. Салимбой. Ҷон. Хеле гаштӣ, на дунё? Э, напурс. Чанд сол будем дар хориҷа? Қариб як 20 сола. Не, зиёдтар, 21 солу 9 моҳ шуд. Э, ба худо, хеле буд, хеле, ба худо. Бо мегум, ният дорӣ ки бо бигарди, бирай, о? Не, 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 Нусратҷон, не, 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 бас, бас. Ҳамин хориҷа дилам ба зад, рости гап, Нусратҷон. Рост. Ватан ватан аст. Бале. Ватан дигар. Офарин, ана ин дига гап. Нарав дига. Ватан, саломат бошӣ, саломат. Ассалому алайкум. Салом. Офарин, биё, духтарам, биё. Ин Париҷон, духтари ман. Рустам, инаш Рустамҷон, кенҷагиамон. Салом. Э, офарин, ин ҷиянои ман зур, ба худо. Кани, марҳамат, гиред. Марҳамат кунед, марҳамат кунед, яга. Акаи Нусратҷон. Лаббай. Шумо медонед, ки дӯстон барои омадани шумо бо дастакҳои худашон хӯрок омода карда. Ина бинед, бояш омадааст. Вай, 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 ҳамин бомер. Дар хориҷа ҳама ҳунарро ёд мегирӣ. Панҷ панҷашон ҳунар. Гуфтаги бар ин бо тагид як несезад. Қози калон, марҳамат, рафтем, рафтем. Шумо, хоҳиш мекунам, худатонро дар хонаи худатон эҳсос кунед. Гиред, нӯшиҷон. Озод, нӯшиҷон. Нӯшиҷон. Кане. Ака. Лаббай. Ана, дидед? Чиза дидам? Шумо бояд хеле хонавода қати қудо мешуданд. Ина хеле хонавода зеби шумо, на ин ки айтали пайтали. Э, духтар, биё, мо ҳами нафас бикашем. Ман худам ҳами ба зур, нук ба нук ҳами кора тоқат кардисам. Бо ту ин гапҳоро гап задиси. Биё, мо хаф кун. Акаҷон, духтари нозаниншона дидед? Инай хеле духтар мувофиқи Эминай. Дар хориҷа калон шудагиай. Э, занак, ҳами духтара бугӯ, якамакак ором шава. Инҷа ҷои хеле гап нест. Ман ҳами як нафас кашам инҷа. Марьям, бас, кори шидагиш гузашт. Хубаш ки бигӣ, ягон чӣ бихӯр. Нусратҷон. Э, бале, Салимбой, э. Эминҷон, ҷо омода кунед. Каме ҷой омода кунед. Офарин, офарин. Хоҷа калон, ана. Ба худо, заҳмат. Чӣ заҳмат, чӣ заҳмат! Офарин, офарин. Салимбой, и писари охирин, мегум, хеле шабеҳи модараш ҳастанд. Вале духтарчашон тарафи падар рафт. Духтари далеш. Ана, ин 100% дуруст. Ҳама тарафа тарафи дадаш рафтагӣ, ба илму ба ҳунару ба маърифат. Э, ин духтари моя а панҷош ана михе ҳунар мереза, ҳунар мереза, ҳунар мереза. Ҳамин хӯришое ки ҳамаша ҳаминҷа мебинед, ҳамаш маҳсули дасти ҳамина. Ана ҳамин хӯрока, гуфтем, дадаҷонаш тайёр кардагӣ, не ки дастаки Париҷон расидагӣ, ки ин қадар бомаза. Рост мегӯяд, рост, рост. Ана ку илму хонданша намегӯед. Ин духтари ман чанд забона медонад. Чанд забона? Вай, инаме чандта забона медонад. Забони англисӣ медонад, забони олмонӣ медонад, забони туркӣ медонад, забони хитоӣ медонад, забони русӣ медонад. Ина бо ҳозир кӯшиш дора, ки бо кадом забони дига ёд гира, ки он забона ҳатто ман намедонам. Ҳам духтари ҳаққу ҳалоли дада, ҳама тарафа бисёр духтари кунҷков. Аку ин духтара, ки ман бо мехоҳа, ки вай хондана идома тия. Гуфтам: «Биё, Париҷон, биё, бас, аку сину соли мо ҳам рафт, мо набера мехоҳем». Омадем ба ҳамин нияти хайр, ки Париҷонмона ҳаминҷа хонадор кунему, яъне насла давом додан гирем. Он хориҷа кӯдакоя тарбияша дигар мекунад. Сад накунӣ, ватан ватан, а, Париҷон? Ин дар Лондон таҳсил кардаги, Нусратҷон, дар донишгоҳи Кембриҷи Лондон таҳсил. Манам як муддат дар Лондон зиндагӣ кардагим, амак. О, very good, very good. Эминҷон, ту дар куҷо хондӣ, бачем? Дар Массачусетс. Аҳсан. Дар Америка. Америка, офарин, офарин. Хайр, инам ҳамон тарафи уқёнус, ҳамсоя да. Офарин, офарин, офарин. Марҳамат кунед, марҳамат кунед. Гиред, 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 хунук нашавад, марҳамат. Марьямҷон, гиред. Э, бале, заҳмат додем, хоҳари акаша. Барои Эмин бардор. Гулмуродӣ, сози Гулмурод, ӯ хеши дур мо чӣ хелай? Созай, қишлоқҳо теҷа дига. Чӣ омадане? Меҳмони хонаи ман. Охе ҳамун рай дур куҷо мебиёй охи, Гулмурод, агар қаҳр накуна. Охе нами телефон бораи чай? Ҳами тел меҳмонай. Инами мегӣ мефаҳмӣ. Шумо созе? Шугу. Ина манам шугу созум. Шарте ҳамун рай дур хеста меқа пул мила дара мети мебиӣ. Охи шин ман хил мера хабартон мегирам. Не охи Гулмурод, ту қаҳр накуна. Охи ман гӯш кун, манам меҳру муҳаббати хеш тори дорум. Акун мегӯм азоб накашӣ охи. Мошини воҳимае кӣ боша? Дар ин қишлоқи хеле мошин набуду. Не, ман тура намегум охи. Инҷа на мошини воҳима гузашт, ҳава гуфтесидам. На салом дод, на алек дод дар қишлоқдорӣ. Соз. Хай ши тамом дига охи. Хай ӯ хеши думам салом гӯ. Оташ, шумо чашмои Ҳайдалия дидед? Ҳайдалӣ дидми? Ҳа. Чӣ хачма? Шумо сари рӯз обред, дар куҷо нигоҳ кардед? Яке чашмам ғалт агар ман ҳамиха чашмош аз сараш буромадага намехоҳ нигоҳ кард. Сӯзад, сӯзад. Тоба кардам. Вай тамоман қариби девона шавад ки ино чӣ? Охи чува барои чи амира кушодӣ? Намекушодиш охи. Мо барои чие? Ман ирӯз бояд привязка мекардам. Привязка. Эй, охи ира и сол. Дилам танг шуд. Танг. Кушода пардохтам. Бону шиди, а? Не, ман намерасам. Ку я пуфку, пуфку. Не, и тараф пуфку. Тир ба қати чеснок закуска кардӣ. Э, нахи, бас охи, фоидат намекуна, ҳамин даст на фоида намекуна. Бас сини солтан ба як ҷой расида охи, ай бай охи, механда намера. Ота, ҳамин акаи Шомурод ба фоидаат мегӯям. Ҷон та садқа бас. О нагу, о нагу аку, о нагу. О нагу, эҳтиёт ку. О, о. Мо беса, дига чақа наша, то ма хидам наём. Бе, бе, бе. Биё. Бинтои гуфтагиро овардӣ? Акаи Шомурод, ака гӯё худат надорӣ ҳамун бинтора. Э, ҷиян, акам як чиза гуфтам, биги биё. Ҳамун ӯ бинто ини хел лавакош авилок задаги буд. Ҳамин хел мепечондум, ин хел хел ҳамин хел корш осон буд ки охи. Охи ман дорум, ҷиян. Тилоқ таби дорӣ охи. Ма ина ма дорум. Ина. Ин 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 хелия. И барои гову буз хара хингалай. Ира биям риштаҳош ҳама мероя. Я я я чизи китайски намешида ира би охи. Ма дорум, ма намегум надорум. Охи ӯ бинто ин ин ҷакош авилок задагӣ. Ин хеле мулоима ки охи бинти ҳамун Шомурод қинаямро овардан ака. Хай чиза гуфтам та охи ҳамин хатибам нахоҳем падара бигирӣ бам хеле бин бам. Хай шид маълум, маълум акаи Шомурод. Маълум, маълум не охи одам як чи гуфтам. Бояд кора буд кунам, охи, аки ира би, охи намера куҷоша ҳуй кунам. Чӣ бандум, охи, намешава, охи. Ина овардам, а? Хай, ина бидай, охи, ба чӯ ҷанам хеле кор мекунӣ, охи. Хай, ба 10-12 та намегирӣ, ҷиянҷон, охи. Мебахши, ака, як 14 метра гуфтӣ. Ду та овардам. Дар кор мешава ида. Я 20 та биги, як ҷудамо наеми. Не, уша мегирем. Биё, ана ина пахтар доштам ира би, охи чизе ки ватание ку, и ҳами ия роҳатай охи, э, ҷиян ира би, ҷиян, я бор би, ина хе дарами, ина мехе даста кишта, ина мехе мемонӣ, и худаш ҳами даста биё. Ина мехе, ана мехе, ана меқаш баса иҷа, ҳози бест. Ина пахтаи ватанира би охи, и худаш ина мехе кор мекуна ира би, ина, ина тамом, тамом, нига. Хабар хе. Ози. О, охи и бинт би. И ира ира и бинти Шомурода. Ана ми хели бинт биёр, я 20 та дига. 20 та дига биёр ки ира би охи, ира би. Ини лавош авилок задаги ай. И хубай охи. Хубай хаб. Оҳ нагу, оҳ нагу ки ман ҳар хел одам ай бинто намебандам. Ира би худаш, ира би худаш и кор мекард. Тамом. Шуд. Монаш та. Ана михе? О даст. Бе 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 бе. Не, ягон чи намеша тамом. Итода. Чи бушлоқа говай бозор мебарам. Тамом ира би чор ма. Тамом. Бози. Хаяти бинтак имада места ки ай надорум дига, фаҳмидӣ? Аниша дар кора тайни. Не не ягон гов дар кор мешаи. Та ин якора ҷамъ ку ҷон. Ишам хай барои ягон гов ире биёхи барои ягон гов пой. Сош намешавад. Говай. Акай Шомурода. Акаҷон эҳтиёт ку. Худо нигаҳбон ки ҳамун гове ки дамиш карда, я бояд барам гови кираям мебинам. Хай бо миёма. Майли? Истироҳат ку, истироҳат ку. Арақ хӯрда. Не, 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 истироҳат ку, бас кне, бас кне, механдам тон дар мебия. Мардум механдам тон. Ири шораби, ин саб сафед. Раҳмат ака. Мошината биги. Чивоя мадам, чӣ дастак мезанӣ ту? Мошината биги, ман гузарам. Ту қонун қоидаи ҳаракати роҳ намедонӣ. Ман ҳамаша медонам. Гапа гӯш ку ту. Мошине ки ай та боло мерад, ай боло будаги мошина бод раҳ тия. Ту ҳамина медонӣ қонун қоидаи роҳ. Ана ту гӯш кун. Дар куҷо дидаӣ ки Лексус нивада роҳ диҳад? Гӯ, ха гӯ. Не, ҳамин куҷои вай Лексус? Ту чӣ қавоима дорӣ? Чӣ дорӣ? Ин куҷои Лексус? Дар куҷо Лексус ман надидастам. Канам Лексус воимаи ту? Кани ҳаминам Лексуси ту? Ҳа, ҳамин. Ин куҷои Лексус? Я ман ай Амрико овардагиам, мефаҳмӣ? Амрико? Ҳа, Амрико. Амрико овардагӣ. Ино мошинаи тай омондагиам, фаҳмидӣ? Як мошини кӯҳнара да ту дода. Ин мошини нав навай, фаҳмидӣ? Нав нав ай салом анга 2025 солш. Ин мошини ту соли чанда? Чанда? Ҳамин соли баъда гури. Мада гури ҳамин соли мошини чанда? Соли ёд соли чанда мошини? Даст назан. Даст не соли чанда? Гӯш кун ин РВД мефаҳмӣ? Ҳамин ҳамин Лексус ҳамин шалақ ана мошини ман передок дорад. Хур карда мебарад. Ин мошини ту шалақ я дараи рост рафта наметавонад. Бардор мошината. Мегирам. Хуби кати гир мегум. Дастак назан. Каду, каду ту худу ки ту? Кати мошин шалақ ки ту? Ту худу ки? Ки ту? Ки ту? Ки даст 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 ту чира мешкани? Чира мешкани? Ҳа? Ту чира мешкани? Не, не, чира. Ай, тали мара чӣ мезанӣ? Мара бе сат чизур дора. Э, ҳайтали хеле чӣ мара мезанӣ? Базара ханигата. Боз ба болош ҳай мекунем. Э, пута нака, ҳайтали чо мекунӣ охи? Ҳа мезанӣ? Ай ку? Шога биги отата бирай. Боз ба болош ҳай мекунем. Нишота, нишота, гудакам ки? Биё инҷо, биё инҷо, биё. Э, ҳайтали охи беоси охи. Накне биги отата бира шога. Чӣ мара мезанӣ охи? Чӣ? Пута нака охи, братан. Рагватата тарбияте. Биги ак бира. Э бача ту нахоҳам хеле ки ту бая би ту бая мошин шар раҳ гирифта намемонам ман гузарам. Биги ароба ту. Ай тали чӣ мара мезанӣ? Э бача бас кун, ай ба намедонӣ дар сарат нест та ягом сиёҳӣ. Қошо тамирӯзу пага сафед мешава. Та ай ба намедонӣ қаму ҷамъ гарида. Ҳами ту детар мекардӣ, ами ба приёми тайсм мезадам, мезадам чапаш мекардам, омадида. Хай ба чӣ меши? Ту намеқабидӣ, мехӯрдум, ҳаллашу мекардам, ту омадида. Хай вай ами каду даусиш радно мехези хита сар ба сар ба каду мекунӣ охи. Хай охи гузарондаист охи. Биё гапа кам ки те калита рафтем. Калита чӣ кор мекунӣ ту? Хай мошин тай кунем, бирем охи ҳол табин. Чо тай мекардӣ охи? Ман худо ҳай мекунам мошина. Мебахшӣ, гӯш кун. Абу ҳамин мошин ҳамин бо як даста боша, як дастара нағз мебарам, мебахшӣ, ман калти мошина ту наметӣ. Бара мошин хитай кун. Бу хеле шуда? Хай ҳамин хеле буд. Ин ӯ рӯзако мегуфтӣ ки ту хунимаи мегуфтӣ. Кисаи ма кисаи тай, мошини ма мошини тай, вой хеле шир. Ако гӯш кун родной, вай ӯ пулу мол ва дига чи ай? Не ки ин мошин як даста нағз мера. Бори ман калта наметавам. Як чи бугум та родной. Калта наметавам. Эм як чи бугум та. Ҳамин мемондум ҳамун каду ҳамин як ду дард мезад зур мешуд. Ту чӣ қарз мекунӣ охир? Чӣ қарз? Або ту қасабӣ наша, ман тараф фаҳмондаистам. Ё барам. Ва як каляскара гирифта. Э, брат, тарам намефаҳмӣ, намефаҳмӣ. Намефаҳмӣ. کنون بر فریدون از او آفرین، خردمند و بیدار شاهی زمین، کشاینده بندهای بدی، همش رای و هم فره ایزدی. و نیروی شاه آن دو بیدادگر. اکا خواب نکردم. شاهنامه خواندستم. چو شیران جنگی براه شفتند همی بر سری. گوش کن خواهر یکش، خوب کردی که آمدی. من میخواستم قطعت صحبت کنم. نگاه کن، نظر یه بار یادم هست آمد دیگه نیست شید رفت. کجا میگرده؟ نمیدونم اکا. زندگیت یک بار فکر نمیکنی؟ نمیدونم یعنی چی؟ تلفنش نمیکنی، نمیپرسی کجا ده میگرده، چون نیست. آخه میدونم این خانه خانه تو ای، تو باید همینجا زندگی کنی، میلش ایده گم نیست. یعنی یک زن باید قطعی شوهرش زندگی کنه، باید قطعی در پهلوی کودکش زندگی کنه. چه خیلی این کودک بی پدر کلان شده سای، تو این مسئله را فکر کن. چه خیلی من نمیفهمم در چی باره اندیشه میکنین شما؟ کجا ده میگرده همون نمیدونی؟ نمیدونم اکا. چه خیلی نمیدونی تو؟ یا یگان بلا دارین شما، جنگ و جنجال در میان. اکا شما با فکرم خبر نداره، من نمیخوام نظر قطع زندگی کردم. گوش کن، نمیخواهم دیگه گپه. این گپه همه میگه، همه این روز میخواهن قطع شوهاشون زندگی نکنن. این گپه نگو. مهم که وای را بیار قطع زندگی کنه، بچه‌تون را کلان کنین، نانش بتین، کلانش کنین. هیچ خیلی گفتن این گپه قطع وای زندگی نمیکنی. اکا جان یک کسا نخوی چه خیلی قطع زندگی میتونی کردم؟ بخواه برای بچه‌ت زندگی کن، فهمیدی؟ برای بچه آدم ای نفسش میگذره، ای زندگیش میگذره، فهمیدی؟ ای هوساش میگذره. اکا من دیگر قطع زندگی نمیکنم. زندگی نمیکنم این معنی نداره. کلتا نزن و بچه را پیدا کن. درباره خودتان فکر نکنی. من زنگش نمیزنم. زنگ میزنی، زنگ میزنی، نظر را پیدا میکنی، کودکتان یک جای کلان میکنی. من دیگه نبینم که تو تنها اتاقم بگردی در اینجا. فهمیدی؟ Ассалом. Ва алейкум. Нағалти бо. Биё майдурум дурум. Меравам меқафамак. Чӣ файродум кардем? Меомадӣ дара савол натеҳ, хай чӣ хеле созӣ. Раҳмат нағз. Барои чӣ файрод мекунанд? Надидамат, ёдат кардам. Мақсад телефон надошт ки занг занам. Хонатон чанд бор санг партофтам. Қалам намебурд. Як даст боз бизана берун намебурд. Санг партофтам. Ахо санг партон, яке отам медида. Чӣ мегуфта? А, рост ота куҷодай? Марака файрӯч кардагиам. Қишлоқи боло. Ана, пеш биё. Тар меша ё бо касал меша. Қишлоқи боло файрӯч кардам. Дидӣ? Мардуми қишлоқ дар хубии ма отан. Ки ма ту як ҷошем. Ҳамун дар ҳамунҷо дар кор нест, ҳам маракада файрӯч кардагиам. Ҳарчи нагин отама? Не, Ҳарчи намегум. Хо нахо вай. Охир хисри ман. Чира? Ай ман амрӯзе ки як ётат пайдо шид, баъд ҳичи нагуфт. Ҷангам кардан, чӣ ба дурӯғ гуфтан? Ҳеч ка намурдай ку. Охир ҳеч ка намурдай, ҳамун гапам яке ай даҳанам баромад. Ай тарсара дигар намедонам чӣ гуфтам. Нагӯен дига дурӯғ. Эй, намегум дига. О яке яке шид дар тарс дига пеш бистохи. Ёз ҳамин касал мешавад, дарав бори ма мекунам ки. Чира? Яке даҳанам баромад охи. Хай ҳамин файрат кардан ма бароям қай ки масалан тара ма бибинам. Баъд очат чӣ нагуфт? Очат чӣ очат? Очам я ҳамин домодум намегаву тамом. Дидӣ? Очат 100% розӣ. Ту худат розӣ. Отата розӣ мекунем ча. Хоҳӣ нахоҳӣ. Агар гапотон тамом шуда боша, ман бурам як ягон кас набина, ози мерам бо отам да мегам. Эй, рост мегӯй, рост мегӯй. Ма тар нашай бо хуш рувак бирав. Майш. Касал нашай бо. Малоа. Очаҷон та буд домодаш салом гуфт. Ени митта. Меҳбуба, меҳбуба. Бахти ман баландӣ кард. Ҳо, ошина манам ошиқ, манам ошиқ, ошиқ. Малоҳат, ошиқи туям малоҳат, малоҳат. Якам гов гирифтай ку, як клиент зиёд шид бо. Э э э э, акрам, ассалому алайкум. Муборак шава, муборак шава. Ира ира чанд гирифти якаи ман? Ин ҳамин 15 та ғалтида, 15 та. 15 ғалтид. Километр? Ман намебари ки охи мара бариам говшиноса бигирам, амира 11 та бигирам битам. Э, ҳамин бо чуташа гири худам 15 та мешам. Не, охи хай мегирифтам, не гови хушрувай, ғинаҷини хушрувай. Биё кунам, як гом, як бир гов чихела кунам. Ман вақт надорам, ман рафтесам. Ира пешаки номта запис мекунӣ, занг мезанӣ ба ман меом. Бо кай буда запис гузашти? Зора кара мегашти су. Хай ку вақтои беқадр гузашт, ака рост дига, бу вақтои беқадр. Хай биё фаромӯш накун, биям я дам фаромӯш ба меом майли ака. Биё, мо записдор шуда, мо ба ман аки бу. Бош. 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 Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Корову купил, да? Да, да, да. Я человек такой, слово дал, обещаю. Я тебя купил. Крутой, крутой. О, меня зовут Хайтали. Я в курсе. Теперь свежее молоко будем пить. Ну, я корову, я... Тамара, я корову. Хорошо, хорошо. Ой, какой теленочек милый. Вот теперь молоко будем пить. О, а кто будет доить? Как-то ты. Ты чего, мам, я же не умею. Ты у нас в кишлаке жила, а доить я буду? Ну, знаешь, дочка, вот кто купил, тот и будет доить. Кстати, а Абу твой не умеет доить? Ой, вряд ли, конечно, Абу. Ну, ничего, Абу не сможет, Айтали заставим. Ну, либо доить, либо продавать. Правда, останемся без молока? Маша буху, ката ката буху, аму шира. Шира ҳамин дар 5-6 литр те, ҳамин ба сери шира хӯрем дар хонаи худ. Фаҳмидӣ? Буху, шитана те. И бача, и чия? Ту, и чӣ хели гап заде? Ту канусер омадагӣ ту? И че говай? Ман медонам говай. Аждорай ту дохил. Ма аждаор на, ман медонам говай, хо и гова нигоҳ бини, ки медӯша ира? Ту ба кара медавам. Ки медӯша, бора чӣ кели кардем? О қалинги маҳшара додем, о занат медӯша охи? Родной, охай ту медонӣ ки ӯ зана ман барои говҷӯшӣ нагирифтам, охи вай духтари шаҳрай. Чи духтари шаҳр одам нест это? Ман медонам, ҳамин шаҳр келин мекунанд, дар қишлоқҳо гов мол медӯшанд, зиндагиро пеш мебаранд. Аки ту духтар, аки зани ту бо чи бо аки бо як намуна буда, аки як та буда. Родной, як корое мекунӣ, охай ширта овардестам, чакаву ҷурғота овардестам, сметанав қаймоқта ай магазини бория задести, во чӣ мефората охи? Ҷон, ҳамин шири бо моли худат, гови худат бо дигар маззат дигар охи. Ҳамин шир гӯш, ҳамин хоҳи ту ман айта розӣ бошум, ҳамин зана мебинам гов мечӯшам, ман дигар гап надорам дигар. Охи зана гов ҷӯша, тамом, ҳамин вазифааш иҷро кард, тамом дигар. Як гапҳои гап мезанӣ ки миста миста ин як корое мекуна ин марда ки сар пара вайрон мекуна. Ин коровай ту намерасид ҳамин хонада бо. Очаҷон, бо чой гарм дам кунам? Не, раҳмат, духтарҷон, ҳамаш аст. Ку биё иҷа шин, пеши мада шин. Ку нақл кун, чӣ гапҳо, чӣ корҳо кардестӣ? Духтарота ҳамаша қабул кардӣ ё накардӣ? Ҳо, очаҷон, ҳозирашда лазерная эпиляция, бровист, колорист, визажисти хуб, маникюрщица дорем. Бо ду ҷои кори холии дига дорем. Якта дига маникюрщица дар кора, якта дига мастери мижа. Офарин, офарин. Баъд эълон додӣ, духтарҷон? Эълон додагим, ҳаррӯза занг задестиян, омада рафтестиян, лекин мода одамои бо таҷриба дар кора, ки муштариёмон зиёдай, айҷа ба вақти хуш бираванд, бо раҳматмон буган. Ҳатман, ҳатман, таҷрибаи кории хуб бояд дошта бошанд. Офарин, офарин. Ае коргарое ки ҳозир ҳамаша қабул кардем, ҳамашон таҷрибаи чандинсолаи корӣ доранд, ғайр ай муштариёи доимии худшон надоранд, ки хай арӯсакомон, муштариёмон хурсанд рафтаистанд. Офарин, офарин, аз уҳдаи кор баромадаисти, духтарҷон. Бисёр хуб, бисёр хуб. Раҳмат. Беҳтарин. Хай, ин ҳафтаам арӯсак бисёр дорем, ҳамашро свет мекарда бошем. Худо хоҳад, ҳамаш соз мешавад. Ой-ой-ой-ой-ой, монда набошед. Саломат бошед. Какая у вас крутая машина. Я, Тамара, я сам крутой. Крутой я. Сразу видно, что машину вы очень любите. Ну, я люблю машину, Тамара. У нас в народе говорят, если вот человек машину любит, значит, жену тоже любит. Вот. Так у вас жены нет? Жену, мне сердце говорит, скоро будет, будет. Ваше сердце ничего не говорит? Нет, пока молчит. А, молчит. Машина новая? Да, машина новая, совсем новая это. Это из автосалона. 25, вот, вот смотри, вот 25. Я старую машину куплю, Тамара. Номера у вас очень хорошие. А вот что обозначает вот это ЛЛ? ЛЛ, да? Это, на это, люблю. Люблю. Это, люблю. Вот сундук какой-то интересный. Это для чего? А это сундук, это, ну, как говорят, это как багаж, багаж. Если, ну, если вместе куда-нибудь, ну, вот в горы пойдем, вот что-нибудь купим, вот здесь поставим. Потом там будем кушать, да. А мы вместе в горы пойдем? Да, или если. Если. Мы же семья, да? Семья, одна семья, да. Он хорошо сказал. Мы семья, да, да, правильно. Куда это вы все начищаете машину, а? Я вечером куда, в город поеду. А, в Гости. Да, гости пойдем. Если хочешь, вместе пойдем. Пойдем? Да нет, я же их не знаю, неудобно как-то. Ну, мы же одна семья. Не пойдем? Нет. Ну ладно, хай. Езжайте одни. Ну хорошо. Ну ладно, я пойду в дом. Холодно, да? Да, ветер очень свежий. Хорошо, хорошо. Машина классная. Хорошо, отдыхай. Зеби, ами нива дора, ты чё, э. Пешини ма ҳай кунам, э. Крутоем гуфте, ма крутоем охи. Ҷони ма, и зиндагӣ як и зиндагида бояд ам хел боша, калон аю родной як як чӣ гуфтад ва ами гап шидам нест, ами як фели безеб дора ки ами якрави хира меган ку. Вот это вид у меня. Мы зачем еще платок сюда подвязали? Асал, ами зиндагида меган ки миёна мустаҳкам банд, и говҷӯшидан бояд ами миёна мустаҳкам банди. Биё ҷа, биё, ҳама алаф палафша додагием, ина почаша бастагием ки вақти ҷӯшиданида хай аки говаю хияке мебини, як почаша бардоштаг, як иси шохша бардоштаг, барои амо ҳамаша тайёра кардагӣ мондагием, ҳамин мешинию кора сар мекунӣ ма. В смысле? Чӣ хели смысле, биши. Я сар. эту корову первый раз вживую вижу, а ты хочешь, чтобы я ее доила? Я не умею. Давай сам. Гӯш кун мара, асал, ак хай ман мефаҳмам, та первый раз хай говаю хина ягон вай неста, ин говай иш гусалачаша и шерина хай на хе мешини и овака барои ам гирифтагиё ки ами нем чочакоша хай хе мешӯи камтар, фаҳмидӣ? Аккуратней. Инем хе мешӯи чочакоша, фаҳмидӣ? Может, этот, Абу, Абу, О. может быть, стул принести, чтобы удобнее было? Кресла не, а духтаи говҷӯшӣ ода, ти ягон кабинет даштагӣ охи. Ина бихел абҷабо. Қишлоқ дохи. Абу, Айталиҷон, абу, байни қишлоқ да авнам сар гардиш да. Я чанори калон гирифтиш да бозӣ мекардим. Охи, чанори калон. О, чанори калонро меги худат. Ҳастаям оли. Э, не, абҷабор. Э, вай хай хыз нимиш сух рехт абҷабор, нимиш бу мардум арра кар бурда. Ӯ чанор сух хокисар шуд, бура хокисар шуд набуд дига. Зеби қишлоқ будам. Э, чанор хишам кӯна буд абҷабор. Хай дуруст, мегум да. Худа дига ҳамин туй мода набудӣ да, неги туй беҳад зуд гузашт. Набудем охи сафар. Ин сафарот тез гузашт худа. О, худоро шукр. Барои Куҷо рафтудӣ? Америка рафтам, худ духтарчара хабар гирифтам омадам. Ӯ ҷан соза? Соза, соза, дуо салом гуфт ҳама. Хай ҳамин тез боша, асос ҳамине. Тинҷан худоя шукр. Хаграи дуро худ. Чикор кардӣ худат мегум корот хубе? Тавот хира варем метова, булбулакот нахондеса, пеши набурем. Э, булбули хоб мехонад дига худо. Ай куҷо дили мана фаҳмидӣ? Хай ҳамин абҷабор, ҳамин шаҷара ки як ҷо ҳаст мефаҳмада. Ҳамин дили мана фаҳмида меқуда, охи кан шахра. О беҳуда охи ин беҳуда ин Америка Америка намере охи. Ин одами хай бузург ай худаш. Бузургиш ҳамин ки дили мана фаҳмида ки ман зиқам. Ана зиқи мада чӣ худо ҷон. Ина хай худат гуфтӣ мегум аку. Ҳамин каду ай ку дар қишлоқ бур. Кадуи Ҳасан охи. Ҳамсинфи худо. Ҳамсинфи хока нимкор ҳамсинф то синфи ҳашта ҳафта хондаги. Он ҳава як Лексус харида. Намедонам қарз карда, кавла карда ё ҳамсояш оварда. Дар ҳамин қишлоқ воҳима карда мегарда шавру мегарда мегарда. Ман нива қати мебинам дар ҳамин қишлоқ ин аку рӯбаро шуд ман ами кута синоло мерам, авай ҳамун Лексус харида боло пул. Бо пул мефурӯям. Ин ҳами ҳолат ҳами қонун қоидаи роҳ ина авҷабор. Ина ман ба нива сини боло мерам, вай Лексус харида поён мефурӯям. Ҳамин ки кира роҳ тиям? Ӯ ай боло боша, ӯ бояд раҳ. Ана ҳазор раҳмат. Мефаҳмонуша қада. Э, ак мо ҳаққола чӣ набуду ба хубӣ фаҳмонуша. Гуфту ҳамин ту бояд ман ари қонун қоида роҳ тӣ, э бародар. Ба гапи хуб гуфтумуш. Э, э, кашоруш намебара. Мо не хел нигоҳ мекунад, не хел. Ин э тадура. Э капаби. Ҳамин мана дар назари пашату гуфтум, чӣ ту гуфтум, ин ҳамин та мекунад. Ба манам хая қарм кард, бо буромада, ай мошин фуромадум, гуфтум илтимос, бо номшам гирифтум. Масалан ҷон, ҳамин мошин таги ман гузарам охи, ари қонун қоида бояд ман гузарам якум. Ба ҳеҷ нашид, ман мана қадр баланд рафтум, ман гуфтум, охи, би мошин та гуфтум ки, э гуфт дар ҷо тиде ки ҳамин Лексус як ниваи нивара раҳ дода буда. Ин мошин мана пас кард. Аквай бо Лексус дора, акбатар, як мошин кӯна, ҳай Лексус да. Ма мана гуфтам гӯш кун, эй, ин мошин навай. Ман ҳамин хел гуфтумша. Ҳамин мошин навай, мошин ту кӯнаи шалақай, ту мошинагӣ. Ки гап бала рафт. Ҳамин омада ман ҳам якта зад, ин эй пешони ма би ин. Ин. Инсон набошад сармона ҳамун каду кафудагия. Ин ҳамин шав хона бу сарум дар кард, бовар ки ҳамин алами кард ки ман ту ман бесоҳибум. Не ҳамин ман бесоҳибум охи. Ҳамин қарим кард охи. Ма ҳамин яке дар ҳамин дилум худат будӣ. О ту ман қидаи киюм? Қидаи қудратуфо. О ино ин бой ба давлатан ино. Нахо ман ҳамин дар пеш ҳамин як дар пеш як каду хору хор хазон шавам. И овақ шавам хе мегири, мепартои ҳамиса. Ба хай ҳами бисмиллоҳ меги мешини ҳами хе. Ты Фаҳмидӣ? только смотри аккуратнее, чтобы она тебя не ударила. Ина михе, ина дидӣ? Ина. Як, ду, як, ду, як, ду, як, ду. Як, ду, як, ду. Абу? Абу не. А, Абу! Абу не, ёд биги, нигоҳ кун, нигоҳ кун. Э вой бараме ҳансифе шармандам карди бихи чӣ корат рафт? Э вой ай ай руфтан бо ба ҷӯшидан гузашта бихи оли чилит наромада э бача. Э ратноид ки ҷӯшид у блатноид. Ту ай кадом халқ пайдо шудӣ? Дидӣ Диди аса инами хеле, короче ами хеле биши ёд биги. Биши ёд биги, иҷа биё ту. Худат биёи ма уҷа намерам. Ҳансиф ту шарманда мекунӣ одам омӯхта мешавӣ чилит наромада. Э ма ҳамин қа гов мол қатӣ ма ин кора накардам ҳансим. Э дасту салом куту. Сози коро хуба хи наки ай ба ин чӣ кор мекунӣ ту? Табиги гӯш дора охи. Опа май. Территория ма чӣ мегӯӣ ту аввал? Че территория ту мара акаи ӯ ҳайтали илтимос кард ки биё гова бин бо ма вақт надоштум. Баъд на запись кардам ман нао дидум диданӣ омадам ки омадам ихта дидум ку. Табиги бисёр пап-пап накату. Духтар духтари горро дар худат медонӣ ку. Э ҳансим худам бачаи город буди охи хеле мумкин нест охи ман ҳамин ма дар дури инами гову молам ку ма сатила дар дастам намегирам. И худат бо шим шим Хай, ки вай гӯш ку э зиндаги зана теқа пат-пат накату. Гӯш ку мара. Э сағира бу накунӣ ягон ҷо ҳами корора фушфуш кунӣ ки. Фушфуш? 6-12 мекунӣ? Кадом шаша бу? Худам шаша мегирӣ. Шартномаро ӯ тараф мебарем. Мешава? Як сол? О. Сағира ман як соли дароз бе мошин мегардам ба. Хай хай нафората майли кор. Э бе гӯш ку зана табиги охи ягон шитр пытра надидаги Абу? фаҳмидӣ? Ягон шитр Абу! пытра на. Ты долго? Ози дорогая, ози ҳами шохара ҷавоб те. Майли набинем та. На шитра дидам на пытра. Набинем та. Ба ҳазур бора буҷиш бо ҷирғот кун меом ҷирғот мехӯрам қатид. Э ягон шитр пытр надидам. Биё як рӯз ёд те бохи мара ҳаму қай удаш наромадест. 100% метавонӣ ҳамаи кора метавонӣ худат. Ҳамин хонаровиро ёд гирифти говҷӯшира вале пагаҳ меом хамир карда нун басезӣ ана қанем. Буҷуш боз меом ҷирғот мехӯрам. Инами хел асал фаҳмидӣ? Чё он хочет от тебя? Э вай ҳавсифай. Мега ки правильно вай ҷӯшидестем. Хулосаи гап ҳами хел. Фаҳмидӣ? Биё ака биши ку як бор ман Мне бинам. страшно. Чӣ хели страшно? Слушай, у меня есть план. Давай я с селеночком погуляю, а ты молоко добудешь. Ҷони ман ин зиндагия ту дар ягон садик нестай куҷа ки кӯдак бозӣ кунӣ. Биши инҷа ози ҳайталӣ мега ки капучино ордон кун. Давай рафте. Давай. Раз, два, раз, два, раз, два. Ина ки гапа кушод биё аку ҷои нага. Худоҷон, дар бруто садқа. Ҳами як ҳаму ҳаму Мерседеси галинг галингланге чай. Вай 250 доллар местами навуш. Хай шумо давай чай. Ай ҳаму охир мадерша ги мана теки. Ҳами э ҳаму кадр э ҳаму ҷош кину дига оғдш наброя. Илтимос. Оз ядыка. Оз оз. Баба. Оз оз. Худо шуморо мега. Кия? Раиса мега. Кӣ мега мана? Намедонам ха гире охи гире. Алло? Салом алейкум. Салом алейкум. Аз Эмин сармоя ташвиш метиҳем. Хоб. Ҷорубов Ҳайталӣ чанд моҳ пеш маблағи қарзӣ гирифта буданд. 2 моҳ мешавад ки пагашиниҳошонро наспурдесанд. Барои ҳамон занг задесем. Гӯш кун ҷура. Ҳамун одами қарзгирифтагиро бугӯ ки Чӣ хеле ки қарза гирифтай, худаш оварда биспора, тамом. Худо, тинҷия, Худо. Тинҷӣ нестайда. Телефоно чӣ мепартои мо? Напартоем, намешава. Асаботам Америка рафт, омади, хароб шуда, чӣ хеле? Ҳами хеле кардан гире, асабом хароб шудан мегира баъд. Хай, чико кардем, чӣ гуноҳ кардем, мефаҳмам. Гузаронди, айҳат гузаронди. Хай, аками шумо де чия қида ҳамин адагар мезар чай. Ямон, бас кунед. Ҳар кор меъёр дора, я андоза дора. Як бора, ду бора, се бора нагузаронда охи. Ман чӣ гузарондам охи? Гузаронди, гуфтесам, ҳад зиёд гузаронди. Як бор одам тоқат мекунад, ду бор тоқат мекунӣ, як рӯзе мераса иҷада. Безор кардӣ. Ман тара хеш тавор гуфта, худо авлод. Ман тара хеш тавор гуфта, иззат кардем, гузарондӣ. Одами паст одам буди неками. Э, чӣ хеле гап задеси ту, чӣ хеле гап задеси? Ай, манам ту дих набуди. Ман ту пул бошуда чошидум, фаҳмидӣ? Ту даста даста чи ги даста, ту дар хонаи худат нури дорӣ, ту даста ҷамъ кун, фаҳмидӣ? Бо ман ман мурда нони ту нест, ту фаҳмидӣ? Ай, ба намедонӣ ту ман. Ту айба будам. Ман мурда нонамаки тум, ту гули духтар овардем, дар ту додем. Бигӣ духтар табар. Мебарам, мебарам, мебарам. Дар хонаи шумо духтар ман ҳаҷ дагар. Бигӣ. Харидор ман надомад. Инсон хеш тавор будам, ман ту духтар дорам, фаҳмидӣ? Мебарам, чон мебарам. Борай, ду борай, се борай гузарондӣ. Садқаи духтари ман шуд, рафт гузарам. Рафт. Рафт. Ҷомере, ту садаи ҷономе. Бахтиёр. Таб хизмат кардӣ, ту чӣ дидӣ? Мухлисо азиз, 30-юм серия инак буд шид. Худ ёзи метавонед шумо 31-ум серия гузарен, тамошо кунед. Кай, кадом вақт, соати чанд, чӣ хел меброям, официально ҳамин хабарҳо ҳамаш дар телеграм канали мо Замонаи Медиа якум шида меброяд. Ҳамонҷо хабарҳоро мемонем. Ҳатман бидроед, дар Замонаи Медиа телеграм канали мо подписаться кунед ва 31-ум серияро гузаред дар замонавӣ нуқта тж, яъне Гугл да поиста дроед, замонавӣ нуқта тж нависед, меброяд платформа, яъне онлайн кинотеатр. Дӯстони азиз, дароед, тамошо кунед. Осона кардагием, бардоро, осонака бидроед, 4К сифати баланда тамошо кунед. Бале, бародарои азиз, касое ки дар дигар ҷо мебинед ва сифати пастай, тамошо накунед, мешавад, барои ки чӣ хеле ки сифат паст боша, кайфи тамошо наметиҳад. Ҳатман касое ки дар Федератсияи Россия қарор дорем, бародаро, VPN-тонро гирон кунед. Агар як VPN қадид нашуд, дигари VPN скачать кунед, ҳатман ҳатман мешавад, бародарои азиз. Ба дилпурӣ метавонед бидурен тамошо кунед, барое ки дар Россия CDN-ро киштаган, фақат VPN қатӣ мешавад. Дурен тамошо кунед. Дар куҷое ки YouTube мегира, ҳамира мегира. Фақат номери Тоҷикистон, касое ки дар Тоҷикистон қарор дорем, бародарои азиз, тарзи дуромадан рақамҳои телефонтонро мезанед, шумо дар смс биё. Чӣ хеле ки WhatsApp регистрация мекунем, ҳамира ҳам хел медурен, таб мезанед, медура. Любой намуд карта, ай любой ҷои дунё метавонед платить кунед ва тамошо кунед. Ҳаматонда, бародаро, тамошои бо фароғат. Серияи нава тамошо кунед. Ҳатман лайк, коммента ай хотиртон набуред, подписаться рам ай хотиртон набуред, бародаро.